Интихоботи соли 2015 нисбат ба интихоботи солҳои қаблан давир мегашт. Ин интихобот нисбатан аз дараҷаи сатҳи ҷаҳонбинии сиёсию ва маърифати сиёсии мардум нишон медиҳад, ки Тоҷикистони мо дар тӯли 5 соле ки парлумон интихоб карда буд, ҳам дар меъёри зиёд тағйиротҳо шудагӣ аст. Мардум воқеан эҳсос мекунанд, дарк мекунанд, ки бо кадом андоза масъулият зарур аст ва тавассути васоити ахбори умум мардум огаҳӣ доранд дар масъалаи оводии қоидаҳо. Дар ҳамин участки мо имсол 18 ҷавони 18 соле ки бори аввал воҳиматият ба қайд гирифта шуданд. Ҳамчунин маъюбони бардумонда ҳастанд, ки мо қарор кардагим, ки тавассути қуттиҳои овозии сайёр ба навъи онҳо меравем, ки дар то ба соати ман 11 аллакай қариб 45-50% овоздиҳандагони участкаи мо дар оводӣ иштирок кардем. Дар ин участкаи мо музикони байналмилалӣ аз созмони милали муттаҳид, аз OBSE мегӯянд, саҳа созмони амнияти ҳамкории Аврупо, ҳамчунин аз давлатҳои муштаракul манофеъ, аз ҷумҳурии Қозоқистон, ҷумҳурии Туркманистон, ҷумҳурии Қирғизистон ва созмонҳои байналмилалӣ, ташкилотҳои байналмилалӣ имрӯз дар мо аз қайд гузаштанд, иштирок намуданд ва равиши ҳалли интихоботро онҳо пурра назорати назари худ доранд. Дар участкаи мо ягон хеле қонуншиканӣ ё чунин гуфте такаллуфкорӣ ва қайд гирифта шудагӣ нест. Бисёр як фазои ором, фазои осуда омадан иштирок карданд. муаллимаҳои бисёр хушгӯӣ карданд, гуфтанд, ки мактабатон имрӯз гарм аст, чунки мактаби пурра бо воситаи гармидиҳии шабакаи шаҳри таъмин аст. Мактаб гарм аст, муаллимаҳо бисёр табиъ худ доштанд. гуфтанд, ки шӯхиомад гуфтанд ҷанобалӣ, ки ба шумо шабҳароятон боварӣ карданду ин масъулият бар дӯши шумо супориданд.